бахтиёр раҳимов яке аз иштирокчии фаъоли номинатсияи адабиёти классики тоҷик мебошад. Номбурда соли аввал аст, ки дар озмуни бонуфуз иштирок менамояд. Ӯ талош меварзад, ки то давраҳои минбаъдаи озмунро хат гирифта, яке аз ғолибони озмун гардад. Чун бори нахуст сабқати зеҳнӣ менамояд, ба озмун тайёрии ҳамаҷониба дидааст. Иброз намуд, ки китоб беҳтарин дӯстдору ғамхор, нишондиҳандаи ҳаёти осоиштаву мададгори инсон, манбаи ягонаи пайдоиши илму дониш ва фазлу эҳсони инсони комил ба шумор меравад. Китоб беҳтарин ёвар ва маслиҳатгари касб буда, ҳаёту зиндагӣ, кору фаъолият ва донишу масъалаҳои нав ба навро меомӯзонад. ин озмуне нест ки агарчи ба марҳалаи дигар роҳ ёфта натавонисти ё афтидӣ он боиси роҳ афтодагӣ ту мондагӣ хастагӣ шавад. чун ҳамун то ҳамун як сатҳи ҳамун иштирокаш ҳам ин худаш пирӯзӣ аст. чунки ҳамун алкай шуморо аз дигарҳо фарқ мекунад, ки як чиз ҳаст, як ҷуръат ҳаст, дониш ҳаст, фаҳмиш ҳаст, ки то ин марҳала расида ё ин ки дар ҳам марҳалаи аввал ҳам бошад нисбат ба дигарҳо бартарӣ нишон додеду иштирок кардед. Ки иштирок намекунад? оне ки тамоман наметавонад, ҷуръат надорад. ба ҳамагон маълум аст, ки китоб ганҷи бебаҳо, махзани илму дониш, панду ҳикмат ва роҳнамову ҳамнишини инсон аст. Инчунин иштирокчии дигари озмун Муҳаббат Фозилова мебошад. Номбурда нафақахӯр аст. Соли сеюм аст, ки аз рӯи номинатсияи адабиёти классики тоҷик дар озмуни мазкур иштирок менамояд. Мавсуф ба ин давр бо тайёрии ҷиддӣ омадаасту ба саволҳои додаи ҳайати ҳакамон низ ҷавобҳои саҳеҳ пешниҳод намуд. Иброз намуд, ки ҳар як фарде, ки китобхониро пеша мекунад, аз ӯ дар оянда ҳатман шахси некному фарҳангдӯст ва бо маданият ба воя мерасад. Маҳз ин китоб аст, ки ба мо расму оин ва анъаноти неки миллиямонро бозгӯ карда имкон медиҳад, ки сатҳи дониши худро пайваста мукаммал гардонем. орзуи ягонаи ман ҳамин аст, ки дар ин синни сол дар нафақа ҳастам, шогирдони зиёдеро рӯи саҳна барорам, то он ки онҳо ҳам чизҳое ки ман омӯхтаам ба онҳо омӯзам. донишҷӯёни коллеҷи тиббиро тамошо кардам. назар ба омӯзгорон, табибоне ки нав мехонанд, ҳамоно бисёртар ба ман мақур шуд, ин қадар нағз баромад карданд. хушбахтона роҳандозии озмуни мазкур дар муддати кӯтоҳ дар кишвар шакли оммавиро касб намуд. Китобу китобхонӣ тадриҷан миёни мардуми мо ба ҳукми анъана даромада ва яке аз дастовардҳои беҳтарини чанд соли охири миллат дониста мешавад. имрӯзҳо бо боварии комил метавонем гуфт, ки робитаи кӯдакону наврасон, ҷавонон, мутахассисон, омӯзгорону олимон ба китобхонаҳо қавитар шуда истодааст.